дар баробари кормандони дигар соҳаҳо низ дастаҳои футболи шабакаҳои телевизионии кишвар низ дар мусобиқаи ҷоми пойтахт 2020 зиёд ба назар мерасад. яке аз дастаҳои фаъол тими футболи шабакаи телевизионии душанбе аст. умедҷони саъдулло дар баробари кори рӯзмарраи худ пайваста ба футбол машғул аст ва ин иқдомро барои солимии ҷомеа хуб арзёбӣ мекунад. ӯ дар шабакаи мазкур ҳамарӯза пайи кори эҷодӣ аст. пайваста барои муҳайё кардани маводҳои ҷолиб барои тамошобин кӯшиш ба харҷ медиҳад. мана бобоҷон инҷо идораи иттилоотии ахбор бачаҳои мо ҳамарӯза ба омода кардани гузориш хабар машғул мешаванд. мана акаи қандилшоҳ телефони ҳамсоҳбатанд, сармуҳаррири идораи иттилоотӣ мо. бачаҳо ҳама пай кор ҳастанд. кори мо ҳам хел ҷараён мегирад. телевизиони душанбе се идора дорад. идораи иттилоотӣ, идораи сиёсӣ таҳлилӣ ва идораи фарҳангӣ. хуб тавре шумо огоҳ шудед, инҷо утоқи кори мо аст. мо ба ҳайси журналист тӯли 3 сол мешавад дар муассисаи давлати телевизиони душанбе фаъолият дорем. кори мо асосан омода кардани барнома аст, барномаҳои таҳлилӣ сиёсӣ дар мавзӯъҳои гуногун, он дастур супориш ва мавзӯъҳое ки аз ҷониби роҳбарият ба мо супорида мешавад, дар асоси он мо барномаҳо омода мекунем. хуб раванди барнома омода кардан ҳам мушкил аст, осон нест. аввал объект меёбем, ҳамсоҳбат меёбем, ҷустуҷӯ мекунем, дарёфт мекунем. баъдан рӯзи наворгирӣ омода мешавад, масалан нақшабандӣ карда мешавад. баъди ба куллӣ наворгирӣ кардан хуб оғоз мешавад матн навиштан. заҳмати зиёд аст. баъди он масалан танзим кардани барнома, пешниҳоди барнома. барои ҳамин вақтҳои холигӣ мешавад мо ба варзиш машғул мешавем. он гуна ки шумо дирӯз будед, мо суҳбат кардем дар майдончаҳои варзишӣ. баъди соати корӣ мо як гурӯҳи футбол дорем дар муассиса, ба бозии футбол машғул мешавем. ман фикр мекунам ин варзиш худи футбол бошад ё ки ҳар навъи дигари машғулияти варзишӣ бошад, барои мо ки кори мо асосан ба кори нишастан дохил мешавад, ба кори утоқ дохил мешавад. масалан бенро камтар мебинем, ҳаракат камтар дорем. варзиш як василаи мешавад ки саломатии мо побарҷо бимонад дар ҳолати муқаррарӣ, маъмулӣ, лозимӣ. бо варзиш ки машғул шудем, масалан ҳолати рӯҳию равонии мо хубтар мешавад, саломатии мо хуб мешавад, гардиши хун дар узви бадани мо хуб мешавад, асаби мо ором мешавад. худро дар як муҳити озодтар ҳис мекунем. дастаи муассисаи давлатии телевизиони душанбе дар гурӯҳи футболбозони аз 33 сола боло ҳунарнамоӣ мекунад. онҳо бори аввал нест ки дар ин мусобиқа ширкат менамоянд. фикри шахси ман ин чунин аст ки ғолибият муҳим нест. масалан агар фарз кардем ки 80 ё 100 даста бошад, як ё се он ғолиб дониста мешаванд. дигари он ҳам барои хушнуд кардани худашон, барои баланд бардоштани рӯҳияи худашон меояд. масалан ман аз 3 бозӣ ё 4 бозӣ агар сипарӣ кардем, дар ягонтааш ғолиб набаромадем, аммо омода истодаем, бозӣ дорем, то оне ки масалан ба мо имконият даст метиҳад бозӣ мекунем. инак давоми чанд рӯз мешавад ки дар майдонҳои хурди варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе мусобиқаи анъанавии ҷоми пойтахт 2020 миёни кормандони вазорати идораҳои мамлакат ҷараён дорад.